То на стройке, то там, то еще где-то. سال 2007 سفر در روسیه زندانی و معتاد به هروئین شد. Получается, там в тюрьме такая ситуация, что дар зиндон сӯзандору камчин буд. як сӯзандоруро аз 20 то 40 нафар истифода мебурданд. байни онҳо беморони спид ҳам буд. ба мо мегуфтанд ки сӯзандоруҳоро баъди онҳо истифода набарем. аз дарди ҷонкоҳи ҳероин ҳушдори онҳоро намешунидем. баъди раҳо шудан ба тоҷикистон баргашт. хост зиндагиашро сомон бидиҳад. бо Зарина шинос шуд ва хостанд арӯсӣ кунанд. бар тибқи қонун қабл аз никоҳ марду зан бояд аз ташхиси тиббӣ гузаранд. получается, когда поехали на тестирование, вақте аз ташхис гузаштем, фақат дар ман вируси маснуияти баданро маълум карданд. сафар мегӯяд бо он гузаштае ки дошт ҳамчунин хабареро эҳтимол мекард. в каком-то мере я ожидал, что у меня интизор мерафт ки ин вирус дар баданам ҳаст. боз ҳам намехостам бовар кунам. ӯ ба Зарина воқеиятро гуфт ва тақозои буридани аҳд кард. намехост тани солими ӯро ба чунин таҳдиде рӯбарӯ созад. полюбили друг друга. байни мо муҳаббат буд. ҷавобаш ин буд ки барояш фарқ намекунад. мо хонадор шудему баъди як табобати 8 моҳа занам ҳомила шуду дар 3 моҳагӣ фарзандамонро аз даст додем. дарди сахт буд. сафар мегӯяд 1.5 сол бо Зарина зиндагӣ доранд. 3 маротиба ҳамсараш аз ташхис гузашт, солим аст. ҳоло Сафар корманди як ташкилоти ҷамъиятист. бо беморони спид сару кор дорад. Были случаи, что я как равный. чун мушовир бо як бемор суҳбат мекардам. як нафари солим бо мо буд. хостам ба ӯ бифаҳмонам ки бо мо нишасту хез карданаш ӯро гирифтори вирус намесозад. баъди якчанд лаҳза аз ҷо парида хесту ба ман гуфт: чун ту бар инҳо ҳуқуқи зистан надоред. ҳоло ҳам дар ҷомеаи мо бо беморони спид чунин бархурд мешавад, чунки иттилои зарурӣ ба онҳо намерасад. Ну, маловато информации, да, понимаешь? сафар мегӯяд бо фаъолияти ҷамъиятии худ мехоҳад фикри мардумро ба беморони спид нарамтар намояд. ӯ кори худро зарур меҳисобад, чунки намехоҳад тақдири ӯро касе такрор намояд. Чтобы донести до человека. ба фикри ман барои он ки як шахс дарк кунад хатар чист, вақт лозим дорему заҳмати зиёд.